Чӣ хеле, додарҷон? Номи чия? Чӣ? Пурнур. Номи беҳтарин. Шумо ба кадом забон гап мезанед? Язгуломӣ. Офарин. Ба забони язгуломӣ ман ба мактаб меравам чӣ мешавад? Аз мактаба ди. Аз мактаба ди. Синф чанд мехонӣ? Панҷ. Душанбе рафта ягон бор? Офарин. Оянда чӣ шудан мехоҳӣ? Оянда журналист. Э, молодец, офарин. Биё Душанбе пеши мо. Номи деҳатон чӣ ном дорад? Язгулом. Раҳшай куҷое? Ра дашти Язгулом мере, рост мере, шаҳри Хоруғ мере. Хоруғ мезанем, чи Язгулом. Офарин, офарин.